ҳукумати мамлакат бо мақсади рушди боثبوتی соҳаҳои илму маориф ҳамчун самти муҳим ва афзалиятноки сиёсати иҷтимоӣ тамоми тадбирҳои судмандро амалӣ менамояд. дар ҳамин замина солҳои 2020-2040 дар мамлакат бисулаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон гардидааст. бо зикри нукта роҳбарияти донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ҳамоиши ҷумҳуриявии илмии амалиро ки таҳти унвони механизми мутобиқшавии организмҳо ба шароитҳои тағйирёбандаи муҳит доир шуд, ифтитоҳ бахшиданд. гуфта шуд ки ҳадаф аз ин ташаббусҳои ҳукумати мамлакат пеш аз ҳама баланд бардоштани сатҳи саводу маърифатнокии мардум ва дар навбати аввал наврасону ҷавонон, тақвияти ҳисси миллӣ, ватандӯстиву ватанпарастӣ, ҳуввияти миллӣ, арҷгузорӣ ва омӯхтани забон, таърих, фарҳанги бостонии тоҷикон, тавсеяи доираи донишу ҷаҳонбинии илмиву техникӣ ва рушди илмҳои дақиқу табиӣ дар кишвар мебошад. ба таъкиди нотиқон маҳз тавассути омӯхтани илму дониш, фаро гирифтани чанд забони хориҷӣ метавон ба рушди бештари илм, техникаю технологияи навтарин, нанотехнология ва дигар самтҳои муҳиму пешрафтаи илми ҷаҳонӣ дастрасӣ пайдо намуд. қисмати асосии ҳамоиши илмии амалӣ ба се мавзӯи асосӣ: таъсири гармӣ ба қобилияти функсионалии одам ва ҳайвон, маҳсулнокии топинамбур дар шароити Тоҷикистон ва мутобиқшавии организми одам ба шароити норасоии оксиген бахшида шуд. сипас ҳамоиш дар 4 бахш бо фарогирии мавзӯъҳои гуногун идома ёфт. бояд гуфт ки рӯ овардан ба илмомӯзӣ, хусусан ба илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ қадами боэътимод барои рушди устувори иқтисоди мамлакат ва таъмини рақобатпазирии он дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. зеро дар марҳилаи нави рушди Тоҷикистон нақши илм ва тафаккури илмӣ дар ҳалли масъалаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва бунёдӣ хеле муҳим арзёбӣ мешавад.